боби шашум. вақте аз Несай Ҷалол меҳмони нухондаашро дар рӯи ҳавлӣ ҷой намуд, дар дили фирорёни мо ёдгору Зубайд андаке умеди зиндагӣ падид омад. онҳо ба андозае тарсида буданд, ки суханони ҳамдавр рагонашон ҳаргиз ба гӯшашон намедаромад. вале тарс то дергоҳ аз дилашон берун нарафт. аз он метарсиданд, ки ҳангоми хестанашон Сардор мабодо барои хайру хуш наздашон надарояд. баъд аз таомро хӯрдани сарбозон, Язнай Сайҷалол ба сардори онҳо воҷиҳат тан гуфт: бародар, чӣ мешавад? дастони инҳоро бандиҳоро нишон дода кушода ду сарбозатон ба камон ба болои сарашон истоду як табақ шӯбоашон биёрем. охир онҳо ҳам гурусна будагистанд. ҳеҷ мумкин нест, соҳибхонаи муҳтарам, қатъиян ҷавоб дод Сардор. ба онҳо заҳр додан ҳайф аст. не додар, ба илтиҷо даромад Язнай Сайҷалол. онҳо агарчи маҳбусанд, ҳам миллат, ҳам қавм, ҳам ватани моанд. майлаш, гуфт, шумо шавед. розӣ шуд Сардор. бо ҳам рӯҳонаш, ки дар як табақ шӯрбо хӯрда буданд, субҳону шодӣ ном доштанд, фармуд, ки дастони бандиҳоро кушоянд. аммо фармуд, ки бо камон болои сарашон истанд. агар мабодо майли гурехтан кунанд, ба пояшон паронанд. қамардин баъди дастонашонро об гирифтан як табақ шӯрбо оварда наздашон гузошт. онҳо бо миннатдорӣ зиёд машғули таомхӯрӣ шуданд. баъди ошомидани хӯрок аз Қамардин об дархост намуданд. пас аз нӯшидани оби сарди чашма, Сардор фармуд, ки дастонашонро бубанданд. баъд аз сарфи таом, Сардор аз ҷояш хеста ба Язнай Сайҷалол миннатдории бениҳоят барои меҳмондорию эҳтиромашон намуд. ака мебахшед, исми шарифатон чист? ба нохост пурсид ӯ. исми Шамсиддинбой, писари Салоҳиддинбой, ҷавоб дод соҳибхона. сарбозон ба аспҳо савор шуда, бандиёнро низ бо худ гирифта аз дарвоза берун шуданд. домулло Шамсиддинбой лаҷоми талонашро кашида нидо кард: Сардор, агар ба Балҷун гузаратон афтад, ҳатман аз ман хабар бигиред. ман дар миршабхона ҷонишини миршабам. номам Сафар Муҳаммад аст. вақте сарбозон аз назарҳо ғайб заданд, ҷони кайҳо аз бандҳо беруншудаи фирорёни мо баргашта ба қолабашон даромад. ҳарду нафаси сабук кашиданд. лекин ҳарду орзу мекарданд, ки ҳозир рӯз шаваду худро аз ин деҳа сари роҳ ҳарчи дуртар бигиранд, аз хавфу хатар дур бошанд, на дӯстро бинанду на душманро. пас аз гусели сарбозон ба назди меҳмонони дар айвон будааш омада мизбон: мебахшед, андармони сарбоз зон шуда шуморо қариб фаромӯш карда будам. аз онҳо узр овард соҳибхона. Қамардин меҳмондориатон кард охир. бале, шӯрбо хӯрдем, ҷавоб дод меҳмонон. хайрияти онҳо ба зудӣ рафта набошад, тамоми шаб моро ба ёд намеовардед. гилаи шӯхиомез кард Сайҷалол. додарам Сайҷалол гилаат болои дида, узуромез гуфт Шамсиддинбой. вале ҳозир ба шумо як саргузашти бо ин тоифа одамон гузаронидаамро ҳикоят мекунам. аз ин гуна мардум, хусусан аз сипоҳиён, ҳеҷ гоҳ хубӣ намебарояд. аз онҳо некиро интизор шудан ҳам нашояд. аз пахш гаштани шӯриш 2 ё 3 ҳафта гузашта буд. бори қариби намози шом 4 нафар ҷавонмардони 30-32 сола пайдо шуданд. либосҳои фохир ба бар доштанд. яке аз онҳо аз ҳамроҳонош фарқ менамуд. аз рӯяш нур меборид. акай хонадор, гуфт ҳамон ҷавонмард, оби тавратамон намедиҳед, ки вузӯ гирифта ҳаминҷо намоз бихонем? банда аз ташрифатон хеле хушнудам, ҷавоб додам ман. бачаҳо оби таҳораташон доданд, вузӯ гирифта намози шомро бихонданд. пас аз ман дуои сафар хостанд. бародарон, рӯз торик шудан дорад, гуфтам ман. ба ҳеҷ ҷо рафтанатон намегузорам. вале онҳо ҳамон илтиҷо менамуданд. охир ман чӣ бой будам, ки ду мусофири нону ҷои хоб дода натавонам? ба гапам истодагарӣ кардам ман. онҳо ноилоҷ истоданд. бачаҳо фармуд, ки қассоби имрӯзаро биёранд. як қучқорбараро забт намудем. нав даст ба лангамҳои ҷигарбирён дароз карда будем, ки садои суми аспон баромад. ҳанӯз аз ҷои ҳамон нахеста будем, ки 6 савори камону шофдор ба ҳавлӣ зада даромаданд. яке аз онҳо, акай хонадор, биён фарёд кард. ман наздашон баромадам. савори садокунанда марди қадбаланди гардандарози сарборӣ буд.
шумоед соҳибхона? Пурсид марди ҷерансавор. Бале, ҷавоб додам ман. Агар имконат дошта бошед як чойник чой дам карда медодед, узрхоҳона гуфт ӯ. худамон тӯшаи роҳ дорем, ба роҳи дур равонем, мехӯрдему мерафтем. Не, аз лаҷоми аспашон дошта гуфтам ман, дар хона меҳмон дорам. ҳамроҳи меҳмон нишаста шикамхора хуб сер мекунед. хулас ба хона назди меҳмонон даровардамашон. қамардин назди ҳарду нафаре табақҳои сергӯшти шӯрбо оварда гузошт. ба табақҳо нони чапотӣ реза карда ба хӯрдан сар карданд. меҳмонони навомада 5 нафарашон шоф доштанд. аммо марди ҷерансавор тапонча. ӯ ҳар бори луқмаи хӯрокро ба даҳон андохтан ба ҳамон ҷавони зебо бо чашми харидорӣ менигаст. ҷавон мекӯшид ки назарашро аз ӯ гурезонад. гумон бурдам ки зебоию олуфтагии он ҷавон ӯро ба ваҷ ва шавқу завқ овардасту аз таҳти дил менигарад. ба нохост ногумон тапончаашро аз ғилоф берун бароварду сӯи он ҷавонмард дароз кард. ту суроб нестӣ? пурсид аз он ҷавон. бале, ман суробам, ҷавоб дод ҷавон. аз ҷоят над ҷон, ки мепаронам, таҳдид намуд марди ҷерансавор ва бо дасти чап аз ҷайбаш як банди чанд ваҷабаро барода ба яке аз ҳамроҳонашон, ки ба суроб наздиктар менишаст, дароз кард, то дастонашро пушт ба пушт бубандад. дастони ҷавон зебо фавран баста шуд. ҳа, шоҳинбача, мо туро дар кӯҳ камарҳо кофта мегардиму ту дар ин ҷо бол кушода ба асони уқоб мегардӣ. аз ҷояш хеста нидо намуд марди ҷерансавор. ман зуд хеста назди сардор савори аспи ҷеран омадам. мумкин аст ҳар ҷавон дар танҳоӣ суҳбат кунем? илтиҷоомезона гуфтам ба ӯ. ӯ розӣ шуд. ҳарду ба хонаи дигар гузаштем. домуло, гуфтам ман, ҳамин бачаҳо ба монанди шумо барои пурсидани оби таҳорат омада буданд. ҳаргиз нияти истодан надоштанд. ман маҷбурашон кардам. ба ҳурмати каломи шариф ягон нафари ононро намедонам. ҳатто напурсидам ки кистанду куҷоянд. шумо ин ёғиҳои зидди ҳукуматро паноҳашон медиҳеду баъд худро усичаи бегуноҳ мегиред, гуфт ӯ. аслан паноҳдиҳандаҳои ёғиён худ низ дар назди мир бояд ҷавоб бидиҳанд. охир ӯро дар пешонааш ёғӣ навишта нашуда бошад? ман аз куҷо донам? ҷавоб додам ман. ӯ меҳмони ман аст, бародар. розиам, ки ба ҷои ӯ маро бурда зиндон кунед, аммо намегузорам ки ӯро ба маҳбас бикашед. онҳоло шумо ончунон зуред, ки ба ҷони мири тумани балҷун қасдкунандаро пуштибонӣ мекунед ва намегузоред ки ба маҳбас бубарем, гуфт сардор. додарам раҳмат ба ҳамин гуна ҷавоби зебо. намеояд ки мехоҳӣ ба маҳбас афту томаи кайку каннаву мушу шаббуш бигардӣ. ӯро ба адлу инсоф оварданӣ шудам ман. ба фикрам ту аз одамони маҳаллӣ мешавӣ. бале, аз хаслаҳати балҷувонам. ана ҷои мардӣ омада, додарам, гуфтам ман. то ба кай барои пур гаштани хазинаи манғид якдигарро мекушему мефурӯшему ғорат мекунем? хайр, чӣ илоҷ гӯём? ба андак дилсӯзӣ ҷавоб дод сардор. охир туро фаҳмат намерасад, ки ҳар рӯзи ҷамъа дар пеши чашмонат додару бародар, падарону ҳамхуни ҳаммиллатҳоямонро бо табару путку болға устухонҳои дасту пӯяшонро шикаста ба табардин сарашонро аз тан ҷудо месозанд. чунин ҷазои ваҳшиёна дар ягон ҷои дунё дида намешавад. ба ҳамин ту розӣ ҳастӣ? мо мардуми кӯҳистонро манғид монанди кана бимакаду мо бошем бародарони нимҷони худро ба дастони худ бикушем. дар кӯҳистони ховалингу балҷун одам намондааст. ҳама деҳқонон аз тарси ҷон гурехта ба мулки ғайр рафта истодаанд. кӯҳистон беодам ва киштдорон бесоҳиб мондаанд. мулки беодаму замин безироят ба кӣ дар кор? сарашро байни дастонаш гирифта дуру дароз ба фикр фурӯ рафт сардор. оқибат сар бардошта ба забон омад. ҳайдар сар аз дар берун намуда ба ҳамроҳаш нигоҳ даровард ӯ. ҳамон ҷавони дастбастаро пеши ман биёр. ҳамин ки суроб аз дар дарун шуд, корд аз ҷайб бароварда 2-3 ҷои бандро бурид ва достони суробро кушод сардор. бандро дар зери пӯяш гузошта лagaткӯб кард. сипас ӯ ба суроб ниҳода гуфт. додарам, аз ҳамин соат ту озодӣ.
рӯ ба суроб овард Сардор. Лекин дар ин мулк мабош, ки оқибат дастгират мекунанд ва ба қатлат мерасонанд. пас аз нӯшидани ду-се пиёла чой сарбозон баромада рафтанд. Дигарбора ба хона баргашт Суроб. Лекин аз чӣ бошад, ки сарашро намебардошт. Суроб додарам гуфтам ман. Хавфу хатар аз сар гузашт. Беибо саратро бардору бо ҳамроҳонат ба суҳбат нишин. Бар сари фарзанди одам ҳар чӣ ояд бигзарад, гуфтанд. хайрат шумо будеду маро аз ин банди бало раҳонидед, ба миннатдорӣ изҳор намуд Суроб. Набошад рӯзи ҷумъаи оянда дар лаби дарёи Сурхоб дар пеши аҳли бозор усохонҳои дастпоямро ба путк шикаста, сипас тани нимҷонамро сар мезаданд. Путк яъне ки болғаи калонеро гӯянд, ки 8 килограмм вазн дорад. Оҳангарон ба он оҳани сурхро мекӯбанд. ман то зиндаам Суробҷон, агар ҳамин забонамро худо аз даҳонам нагирад, намегузорам, ки меҳмонамро касе ба нияти бад аз хонаам берун барояд, гуфтам ман. Суробу ҳамроҳонаш миннатдорӣ зиёдам карданд. Суробҷон, рост бигӯ, оё ҳақиқатан қасди куштани Миро кардаӣ? Пурсидамаш ман. бале, иқрор шуду. баъди пахши шӯриш, вақте восеро дар шаҳри Сабз ба дор овехтанд, мо 6 нафар, ки ҳоло дар қайди ҳаёт нестанд, қасди куштани Миро кардем, вале ба мақсад расида натавонистем. агар инро ҳикоят кунам, маҷбурем то рӯз нишинем. хоҳишаш кардам, ки бигӯед.